салом хоҳаракон ва додаракон, падару модарон, дӯстон ва тамошобинони азиз. барномаи алифбои роҳ аз телевизиони Баҳористон пешкаши шумост. барномаи мо аз 4 шарт иборат аст ва дар ҳар шарти барнома мо кӯшиш менамоем ки ҳам иштирокчиён ва ҳам шумо тамошобинони азизро бо қоидаҳои ҳаракат дар роҳ шинос намоем. дар барномаи мо ду даста иштирок мекунанд. аниқтараш ду даста миёни ҳамдигар рақобат менамоянд, яъне супоришҳоро иҷро мекунанд. табиист ки дастае зудтару бехато шартҳои барномаро иҷро кунад, ғолиб дониста мешавад. ҳоло бошад бо иштирокчиён шинос мешавем ва мегузарем ба иҷрои шарти аввал. марҳамат, аз дастаи шумо шурӯъ мекунем. салом, ман Нурмуҳаммадовна Инсобонӯ, хонандаи синфи дуи аи муассисаи таҳсилоти умумии миёнаи рақамдаҳи Исмоили Сомонӣ ба номи Садриддин Айнӣ мебошам ва ман сардори гурӯҳи Чароғард мебошам. ташаккур Нисобонӯ. хуб, ман Ёқубзода Амина мебошам, хонандаи синфи сеи А муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 010. Қамар ва Марьям, ман синфи сеи А, ман 9 солаам. ман Ибрагимов Иброҳим, хонандаи синфи дуи Б, ман 8 солаам. хуб, акнун бо дастаи Чароғард шинос шудем, мегузарем ба дастаи дигар. ман Мансурзода Осия, хонандаи синфи сеи А, мактаби 10, ноҳияи Исмоили Сомонӣ, ман 10 солаам. номи дастаи мо Пиёдагард аст. ташаккур. салом, ман Сатторова Сафия, хонандаи синфи сеи А, ман 8 сола ҳастам. ман Абророва Оиша, синфи сеи А, ман 9 сола ҳастам. Пиров Иброҳим, ман синфи 2 ҳастам, 8 сола ҳастам. офарин бачаҳо, бо ҳамдигар шинос шудем, қариб ки ҳама ҳамсолед. акнун биёед мегузарем ба иҷрои шарти аввали барнома. шарти аввали барнома чунин аст. хуб диққат бошед, дар рӯи ин миз расми аломатҳои роҳ гузошта шудаанд, вале бояд бигӯям ки ҳар як аломат ба 3 қисм ҷудо шудааст. дар маҷмӯъ дар ин ҷо расми 4 то аломати роҳ аст, 2 то барои як гурӯҳ ва 2 тои дигар барои гурӯҳи дуюм. супориш чунин аст. бояд як нафар аз иштирокчиён бо дучарха аз он кунҷи саҳна ба назди миз омада як қисми аломатро гирифта ба назди дигар иштирокчиён барад. ҳамин тариқ ҳама қисмҳоро меорад. дигар иштирокчиёнро зарур аст ки аз он пораҳо, яъне аз ин пораҳо 2 то аломати роҳ ҳосил кунанд. шарт фаҳмост? бале. ин тавр ки бошад, мегузарем ба иҷрои шарт. хуб Нисобонӯ, аз гурӯҳи шумо ки дучарха ронда метавонад? аз гурӯҳи мо Иброҳим метавонад. ин тавр ки бошад, Иброҳим марҳамат дучархаро гиред. хуб духтарҳо, шумо бошад ба назди тахтача равед. иброҳим омодае? пас бо ҳисоби ман шурӯъ мекунем. 1, 2, 3 рафтем.
бинандагони гиромӣ, тавре ки дида истодаед, Иброҳим ва дастааш, яъне дастаи Чароға хеле кӯшиш карда истоданд ки то шарти барномаро бехато иҷро намоянд. тамошобинони гиромӣ, тавре ки шоҳид гардидед, Иброҳим тавонист дар муддати 2 дақиқаву 13 сония расми аломатҳоро ба назди духтарон барад. хуб, биёед рафта мебинем ки духтарон кадом аломатҳоро ҳосил карданд. кайн духтарҳо бигӯед ки шумо кадом аломатҳоро ҳосил кардед? мо аломати кӯдаконро ишора кардем. ин аломат маънои онро дорад ки дар ин минтақа кӯдаконанд. ронандаҳо бояд эҳтиёткорона мошин ронанд. аломати дуюм бошад аломати дучарха аст. яъне ин ро дорад ки дар ин ҷо дучарха рондан мумкин нест. офарин духтарҳо, ҷавобҳои шумо дурустанд ва гузашта дар ҷойҳои худ шинед. тавре ки дида истодаед, иштирокчиён аз саросимагӣ ширешҳоро ба болои расм часпонданд, яъне баръакс. бинандагони гиромӣ, бори дигар ёдовар мешавам ки Иброҳим дар муддати 2 дақиқаву 13 сония ҳама қисмҳои аломатҳоро ба назди духтарҳо оварда расонид ва духтарон бошанд аз он пораҳо 2 аломатро ҳосил карданд ва каме дар бораи онҳо маълумот доданд. биёед акнун мебинем ки дастаи пиёдагард ин шартро чӣ гуна иҷро мекунанд. осия, аз дастаи шумо ки дучарха ронда метавонад? аз дастаи мо Иброҳим дучарха ронӣ мекунад. яъне ин шартро Иброҳим иҷро мекунад? бале. хуб, Иброҳим, шумо омодаед ки шартро иҷро кунед? пас марҳамат. Иброҳим ба назди дучарха меравад, духтарон бошад ба назди тахтача. Иброҳим, агар омода бошед, бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1, 2, 3, рафтем.
охирин аломат ба назди духтарон рафта расид ва ин шартро Иброҳим дар муддати 2 дақиқаву 1 сония иҷро кард. Хуб, биёд меравем мебинем ки духтарҳо ин шартро чӣ гуна иҷро карданд. ҳани духтарҳо, вақт ба анҷом расид. мо ду аломатро ҳосил кардем. аломати якум аломати роҳи зери заминӣ. ин аломат дар ҷойҳое гузошта мешавад ки дар онҷо роҳи зери заминӣ аст. мо бояд ҳама вақт аз ин роҳ истифода барем. аломати дуюм бошад аломати автобус аст. ин дар назди истгоҳ гузошта мешавад. офарин духтарҳо, шумо тавонистед шартро дуруст иҷро кунед ва дар бораи аломатҳо низ маълумоти дуруст додед. хуб, бинандагони гиромӣ, тавре ки шумо шоҳид гардидед, дар шарти аввали барнома ҳар ду даста фаъол буданд, вале дастаи пиёдагард нисбати дастаи чароғак шартро зудтару бехато иҷро карданд. барои ҳамин ба дастаи пиёдагард 5 хол ва ба дастаи чароғак бошад 4 хол дода мешавад. расидем ба шарти дуюми барнома. шарти дуюми барнома аз рӯи расмҳо сурат мегирад. дар рӯи ин миз расмҳо гузошта шуданд ва дар ҳар як расм як ҳолати вайронкунии қоидаҳои ҳаракати роҳ тасвир шудааст. шумо бояд расмро интихоб намуда он қоида вайронкуние ки дар он тасвир шудааст ба мо шарҳ диҳед ва фаҳмонед ки тарзи дурусташ чӣ гуна аст. ба ҳар як гурӯҳ 3 расм пешниҳод мешавад. шарт фаҳмост? бале. ин тавр ки бошад, пас шурӯъ мекунем аз дастаи чароғак. марҳамат. марҳамат нисобоно, як расмро интихоб намоед. дар ин расм духтарак аз автобус фаромада аз пешаш мегузарад. нисобоно, тарзи дурусташ чӣ гуна аст? вақте ки мо аз автобус мефароем, мо бояд аз пеши автобус небу аз қафои автобус гузарем. ташаккур, марҳамат, ба ҷои худ. аз гурӯҳи чароғак нисо дуруст шарҳ доданд ва мебинем ки аъзоёни гурӯҳ чӣ гуна посух мегардонанд. дар расм духтарак ва писарак ҳоло автобус наистода, онҳо фаромада истоданд. кори онҳо нодурустанд. бояд аввал автобус истад, баъд онҳо фароянд. офарин, марҳамат, ба ҷои худ мегузарем. дар ин расм писарак аз пушти троллейбус давидааст. яъне акнун вай дер мондааст. акнун мехоҳад ки ба троллейбус савор шавад. ин кори он нодуруст аст. агар мо ба троллейбус дер кунем, бояд мо дар истгоҳ троллейбуси дигарро интизор шавем. яъне ба троллейбусе ки ҳаракат мекунад бояд савор нашавем. намитав? ташаккури зиёд. марҳамат, расмро гузоред ва ба ҷои худ гузаред. тамошобинони азиз, дастаи чароғак тавонистанд ки ба мо 3 расмро тарзи дурусташонро шарҳ диҳанд. акнун мегузарем ба гурӯҳи пиёдагардон. марҳамат Осия, аз шумо шурӯъ мекунем. марҳамат, як расмро интихоб намоед ва дар расм ин писарак бо телефони мобилӣ аз назди автобус
истодааст. Ин кори нодуруст аст. ҳангоми аз роҳ гузаштан бо телефони мобилӣ истифода бурдан мумкин нест. офарин Осия, шакли дурусташро ба мо фаҳмондед. Марҳамат, гузашта ба ҷои худ шинед ва дигар кас аз гурӯҳи пиёдагардон. Сафия, марҳамат, як расмро интихоб намоед ва дар бораи он ба мо ва тамошобинон маълумот диҳед. дар ин расм кӯдакон дар назди автобус бо тӯб бозӣ карда истодааст. мо набояд дар роҳи мошингар бо тӯб бозӣ кунем. мо мумкин ягон садама дучор шавем. барои тӯббозӣ майдончаҳои кӯдакон аст. Ташаккури зиёд, Сафия. Марҳамат, гузашта ба ҷои худ шинед. Бинандагони гиромӣ, тавре ки шумо дида истодаед, иштирокчиён хеле фаъол ҳастанд ва ба хубӣ аз одаи шарт баромада истоданд. Марҳамат. дар ин расм духтарак бо дучарха дар раҳи мошин бозӣ карда истодааст. ин амали духтарак дуруст аст? Не, ин кори духтарак хатарнок аст. яке дар садама дучор шуданаш мумкин. барои дучархаронӣ майдончаҳои махсус аст. аҳсан ба шумо, ташаккури зиёд. Марҳамат, расмро мегузорем. тамошобинони азиз, дастаҳо аз уҳдаи шарт ба хубӣ баромаданд ва тавонистанд дар бораи расмҳо ба мо маълумоти дуруст фаҳмонда диҳанд. ҳарду даста дар ин шарт фаъол буданд. аз ин рӯ ба ҳарду даста 5 холӣ дода мешавад. аҳсан ба шумо. расидем ба шарти сеюми барнома. дар шарти сеюми барнома мо зудҳаракатӣ ва албатта бодиққатии шуморо месанҷем. супориш хеле осон аст. шумо бояд бо дучарха саҳнаро давр занед ва боз ба ҷои аввалаи худ баргардед. дастае ки зудтару бехато шартро иҷро мекунад, дар муддати кӯтоҳ ғолиби шарт дониста мешавад. омодаед? бале. пас шурӯъ мекунем. марҳамат Иброҳим, аз дастаи пиёдагар шумо шартро иҷро мекунед. ба назди дучарха меравем, омода мешавем ва бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1, 2, 3. офарин Иброҳим, шумо тавонистед дар муддати 20 сония шартро иҷро кунед. ба ҷои худ мешинед. аз дастаи чароғак бошад. марҳамат Иброҳим, шумо ба назди дучарха равед ва бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. Иброҳим, омода шудед? пас бо ҳисоби 3 шурӯъ мекунем. 1, 2, 3. тамошобинони азиз, тавре ки мушоҳида намудед, Иброҳим аз дастаи чароғак дар муддати 16 сония ин шартро иҷро кард, яъне 4 сония камтар аз дастаи пиёдагард. бинандагони азиз, чӣ тавре ки дидед, ин шартро дастаи чароғак зудтар иҷро карданд, яъне дастаи чароғак дар муддати 16 сония ва дастаи пиёдагардон бошад дар муддати 20 сония. аз ин рӯ ғолибият насиби дастаи чароғак мегардад дар ин шарт ва ба дастаи чароғак 5 хол, ба дастаи пиёдагардон бошад 4 хол супорда мешавад. бинандагони гиромӣ, расидем ба шарти охири барнома, яъне шарти 4. дар ин шарт ман ба шумо 10 савол пешниҳод менамоям. барои ҳар ҷавоби дуруст шумо соҳиби 1 хол мегардед. дастае ки холҳои бештарро ба даст меорад, ғолиби ин шарт дониста мешавад.
бо диққат бошед. Саволи якумро мехонам. Кадом воситаҳои техникӣ ҳаракатро дар роҳ идора мекунанд? Марҳамат. воситаҳои техникиро чароғаки раҳнамо ва аломатҳои роҳ идора мекунанд. аҳсан Нисо, ҷавоби шумо дуруст аст. Саволи дуюм. қисми кӯчае ки дар байни ду чороҳа воқеъ аст чӣ ном дорад? аввалин шуда Осия даст бардоштанд. Биёед посухи суолро аз Осия мепурсем. Марҳамат. ҷавоби ин мешавад чораҳа. яъне қисми кӯчае ки дар байни ду чороҳа воқеъ аст чӣ ном дорад? ҷавоби ин мешавад чораҳа. саволи сеюм чунин аст. чӣ тавр муайян кардан мумкин аст ки мошин гардиш кардан мехоҳад? марҳамат Сафия. индикатори гардиш фурӯзон мешавад ва медурахшад. аҳсан, ба шумо ҷавоби шумо дуруст аст. мегузарем ба саволи навбатӣ. савол чунин аст. нақлиёти ҷамъиятиро дар куҷо интизор шудан мумкин аст? марҳамат шумо. нақлиёти ҷамъиятиро дар истгоҳ интизор шудан лозим аст. офарин. пеш аз убур кардани роҳ шумо бояд чӣ кор кунед? марҳамат Нисо. бояд ба тарафи чап нигоҳ кунем ва боварӣ ҳосил кунем ки ягон мошин дар наздикӣ нест ва баъд кӯшиш кунем ки ба мобайн бирасем ва боз ба тарафи рост нигоҳ кунем ва боз боварӣ ҳосил карда мумкин аст ки ягон мошин дар наздикӣ нест ва баъд ҳамин тавр мо гузаришро ба итмом мерасонем. офарин Нисо. соили навбатӣ чунин аст. хуб бо диққат бошед. пиёдагардон бояд бо роҳи пиёдагард гузаранд. вале агар роҳи пиёдагард набошад, бояд чӣ гуна амал кунанд? аввал шуда Амина даст бардоштанд. марҳамат Амина. дар канори роҳ истода рӯ ба сӯи ҳаракати нақлиёт намоянд, роҳашонро идома диҳанд. хуб, мебинам ки ҳар ду даста кӯшиш карда истоданд ба суолҳои мо ҷавоби дуруст гардонанд. дар охир мебинем ки кадом даста ғолиб мебарояд. оё ҳангоми убур кардани роҳ аз телефони мобилӣ истифода бурдан мумкин аст ё не? бинандагони азиз, ман саволро тамом накарда иштирокчиён аллакай даст бардоштанд. Ойша, марҳамат. дар вақти аз роҳ гузаштан телефони мобилинро истифода набарем. ин кори мо хеле хатарнок аст. хуб, саволи навбатӣ чунин аст. нақлиёти ҷамъиятие ки бо барқ ҳаракат мекунад чӣ ном дорад? марҳамат Осия. номи ин троллейбус аст. аҳсан. суоли охирини шарт. гузаргоҳҳои пиёдагард чанд намуд мешавад? марҳамат. гузаргоҳҳои пиёдагард се хел мешаванд. заминӣ, зеризаминӣ ва болои заминӣ. аҳсан Нисо. хуб, бинандагони гиромӣ, тавре ки шумо мушоҳида намудед, дар ин шарт ҳар ду даста фаъол буданд ва ҳар ду даста баробар хол ба даст оварданд. ҳар ду даста ба 5 саволӣ ҷавоб гардониданд ва ба ҳар ду даста 5 холӣ супорида мешавад. тамошобинони гиромӣ, дар иҷрои шартҳо ҳар ду даста фаъол буданд ва кӯшиш карданд ки ҳама шартҳои моро бехато иҷро намоянд. дар охир маълум шуд ки ҳар ду даста соҳиби 19 холӣ гардиданд. яъне дӯстӣ ғалаба кард. дар ин барнома ҳам дастаи чароғак ва ҳам дастаи пиёдагард ғолиб дониста мешавад. ҳар ду дастаро барои ғолибият табрик мегӯям. хоҳаракон ва додаракон, падару модарон, дӯстон ва тамошобинони азиз, ин буд барномаи алифбои роҳ аз телевизиони Баҳористон.
мақсади барномаи мо шинос намудани хурдтаракон бо қоидаҳои ҳаракат дар роҳ ва пешгирии ҳодисаҳои нохуш дар роҳ мебошад. мо ҳам аз ронандагон ва ҳам аз пиёдагардон хоҳиш менамоем ки қоидаҳои ҳаракат дар роҳро риоя намоянд. инҷо барномаи мо ба охир мерасад. агар шумо низ дар барномаи мо иштирок кардан мехоҳед, пас ба телефонҳое ки дар навор дида истодаед муроҷиат намоед. мо ҳатман хоҳиши шуморо иҷро менамоем. хайр, то барномаҳои оянда худ ва наздиконатонро эҳтиёт намоед.